1 миллион соли пеш дар сайёраи мо динозаврҳо ва дигар ҳайвонҳое зиндагӣ мекарданд, ки ниҳоят азимҷусту буданд. ин намуд ҳайвонҳо якчанд ҳазор солҳо зиндагӣ карданд ва аз сабабе ки дар давраи Нӯҳ пайғамбар рӯи заминро об зер мекунад, тамоми ин мавҷудотҳои азимҷуста неста нобуд рафтанд. аз ана ҳамин ҳайвонҳои мурдарафта анами ҳозира кони ангишт, яъне ки кӯмур, ки ин боягири ниҳоят бузурги рӯи замин аст, пайдо шудааст. яъне ки ангиштан аз боқимондаи ҳайвонҳои бузурге ки гузашта ва мурда рафтанд, аз аминҳо пайдо мешавад. дар ҳар як минтақаи рӯи замине ки вақте ки ҳамин динозаврҳо неста нобуд шуданд, дар ҳамин маконҳо аз организмҳои мурдарафтаи ҳамин динозаврҳо конҳои бузурги ангиштсанг боқӣ мондаанд.